ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Хеле шод ҳастам ки ин лаҳзаҳо шумо видеои моро тамошо карда истодаед ва боварӣ дорам ки писанди шумо хоҳад омад имрӯза видео, зеро ки дариҷа интихоби хеле васеи қандилҳоро ман пешниҳод кардагиам. оғози видеоро сар мекунем. пеш аз оғози видео ячи гуфтан мехоҳам ки дӯстони азиз, ҳамаи намун дархостҳое ки шумо кардаги ҳастед доир ба мошинаҳои дузандагиву дигар чизо, албатта ки рӯзҳои наздик ма ба навор гирифта пешниҳоди шумо мекунам, аз сабабе ки якчанд кор дорам, корам бисёртар аст, ма ба наворгирӣ худам нарафтаистам. аз ҳамин сабаб мисол ҳозирашта ма ҳамин чизоро мондаги ҳамин дархостҳои шумо мондааст, албатта ки ма ба навор гирифта пешниҳод мекунам. хулас дӯстони азиз, имрӯза видеои мо аз яке аз марказҳои савдо оғоз мешавад. маркази савдои Евросет ки қарор дорад дар назди фабрикаи ширини шаҳри Душанбе. шахсоне ки мехоҳанд албатта омада аз наздик бубинед, тамошо кунед. боварӣ дорам ки ҳамин маркази савдо ба шумо писанд меояд, зеро ки дар инҷа интихоби хеле васеъи мисол қандилҳо аст, техника аст, дигар чи. ҳозир ами ба мо фақат ами қандилҳоро ба навор гирифта равон кардагианд. барои аввай ман аминҳоро шумода пешниҳод мекунам. доир ба нарх навош шумо метавонед ки анами рақамҳои телефоне ки дар рӯи экран дида истодаед ба анами рақамҳо занг зада худи шумо пурсон шавед аз анамин соҳибои анамин маркази савдо. дар инҷа интихоби хеле васеъ, чӣ хеле гуфтам, ҳам барои ошхона, ҳам барои хонаҳои калон, баъд барои ресторану дигар ҷойҳо. иҷада шумо метавонед амин люстраҳоеро ки пайдо кунед ки на дар ҳама ҷо дар ҷои фурӯш ҳастанд. ина бинед чӣ қадар вая люстраҳои хушрӯ. аз ино ҳар хел рангош ҳастай. ки зеби хонадони шумо хоҳад шуд. чӣ хеле гуфтам, шумо ҳам барои ошхонаву ҳам барои хонаи кӯдакону меҳмонхона бемалол аз инҷа метавонед ки ба хости дили худ анами люстраҳоро пайдо кунед. бинед Евросет вай дӯстони азиз, люстраҳо ҳамаш ваян истеҳсоли Русияву Туркияян. гарантия доранд, дар шаҳри Душанбе доставка доранд. яъне шумо метавонед ки занг зада бо нозикиёша аз худи анамин вай пурсон шавед, аз худи анамин савдогаро. ира бинед и 4 этажа люстра чақа калонай. хеле зебо барои залҳои калон дар корай ва барои анамон хонаҳое ки мисол чанӯшёнаянд, барои анавай хонаҳо. чӣ хеле нав гуфтам, мисол ҷа люстраҳое ҳаст ки на дар ҳама ҷо шумо дида метавонед. подписчикони ман медонад ки 3-4 моҳ пеш ман дар бораи ҳамин люстраҳо як видео карда будам аз Султони Кабир. дар оҷа нарху навошон ҳамаша фаҳмондагӣ ҳастам, гуфтагӣ ҳастам. дар оҷа бовар кунед ки дар 3-4 магазин як бора ман видео карда ба шумо пешниҳод карда будам, вале ин интихобе ки дар иҷа ҳаст дар оҷа набуд. иҷа дар интихобиш зиёдай. тамошо кунед, бинед ва ки кадомеш ки маъқул шид метавонед ки нархоша пурсед аз соҳиби амин
нуқтаи савдо. Ҳамин рақамро занг зада кунед. иҷада инчунин пасу даву дигар техникаву ҳама чӣ фурӯхта мешавад. касое ки дар ҳамин наздикиёед, касое ки дар шаҳри Душанбеед мисол омада метавонед аз наздик бинед ва албатта аз номи канали мо гап занед. набинед инам дошам хушрӯе. ҳамаям люстро вай доранд, логотипош ҳаст бинед. биркода номи мағозашон навистагия, номи маркази савдо Евросет гуфта навистагӣ ҳаст. ана илюстро калон таракошам ҳаст. ҳам майдаш ҳаст, ҳам калонаш ҳаст. баъд рангоша бинед, ҳар хеле дизайну рангу дигарош ҳар хеле. чӣ хеле нав гуфтум, ино ҳамаш истеҳсоли Русияву Туркияянд. баъд ами ваё люстро якчи дига дӯстони азиз ки ваям доранд, гарантияам доранд. барои гарантия шумо занг зада пешакӣ пурсон шавед ки чанд қадараи гарантияш, яъне ки то чанд вақта агар мабодо ки сӯхт ё ягон кори дигар шид, онҳо омада иваз мекунанд. вақте ам люстрои янаминам доранд харидорӣ мекунед, набинед. ози ма вайюра шумода нишон медиҳам. барои ошхона ва барои мисол калидору дигар ҷоям ҳаста илюстро. ози вайюшама шумода пешниҳод мекунам. тамошо кунед дӯстони азиз. ино фақат барои меҳмонхонаҳо ҳастай. барои залои калон ҳастай намуд люстро. набинед. вайюшо набинед. ҳар хелай формошону намудошон. анай намудош боша ду ранг дора. аз ин набинед ҳам сафед дора, ҳам зард дора, баданаи рангаш ҳаст. ана марҳамат бинед дариҷа чанд намудо ҳастай. мисол барои баъзеҳо барои берун вай мекунанд, ҳамин чизро истифода мебаранд барои ҳавлӣ, барои калидори хона, баъд дигар ҷойҳо. тамошо кунед. шахсое ки мехоҳанд харидорӣ карда, мисол рафта бохтон бинед. ана меоям се рангш будай. фасонашона бинед, ҳар хеле. чӣ хеле ки медонед дар ҳамин видеои мо ҳар як ҳамон ашё ва ҳар ягон моле ки ман нишон медиҳам нархоша гуфта ба шумо пешниҳод мекунам. озе ки
нархои ино аниқ нест. барои авай намедонам шумо да нархи чира гап занам. бахшиш дӯстони азиз, фақат тамошо кунед, бинед ва ки харидорӣ кардан хоҳед. мана марҳамат занг задам мустақилона аз соҳиби анамин маркази савдо пурсон шавед аз анамо масъуле ки ҳамин чизода мисол нарх навошта ҷавобгӯай, бо хабарай, бо дигар нозукиёра шумода мефаҳмонанд ки мисол гарантияш чӣ хелай, доставкаш чӣ хелай, то ки ҷояй, установкаш чӣ хелай гуфта ба шумо пурра бо фаҳмонда медиҳам. ана ино ба ма писанд омад. бинед чӣ хушрӯанд. евростил, европейский стил, да. барои анавай ошхонаоша бинед чӣ нағзай. барои ошхонаош беҳад хушрӯ. тарафта бинед техникаям будай барои савдо ки метавонед омада хитон аз наздик бо шинос шавед нархнавои техникашон кати. бори дигар такрор мекунам, ин мағоза қарор дора дар назди фабрикаи ширини шаҳри Душанбе, мағозаи Евросет. боварӣ дорам ки ба шумо писанд омад. мондани лайкро фаромӯш накунед дӯстони азиз. набинед ҳаминам чанд ранг доштай, ҳам зардаш ҳам сафедаш. баъд ваиш ҳастай, сериш ҳастай. кадом ранге ки баъд шумо хитон интихоб мекунед ва харидорӣ менамоед.